ассалому алайкум тамошобинони азиз. дар тоҷикистон режими ниқобӣ аст. дар тамоми дунё режими ниқобӣ аст. дар тамоми дунё мо худро аз ин беморӣ, аз вабои аср эҳтиёт мекунем ва бар асари ин беморӣ мо аллакай фаҳмидем ки инсонҳо ки ҳастанд дар паҳлӯи мо, киҳо зиндагӣ мекунанд дар паҳлӯи мо, кадом касе бо кадом муҳаббату меҳре дар паҳлӯи мо аст. аз интернет як қисса хондам, як қиссаи воқеӣ. дар Италия марди 93 солае пас аз табобат ёфтан аз бемории коронавирус ба як даҳшате меафтад. пизишкон мегӯянд ки ӯ бояд ҳадди ақал як рӯза маблағи таҷҳизоти нафасдиҳиро пардохт кунад ва он $5000 аст. марди 93 сола ба замин меафтад ва гирья мекунад. ончунон гирья мекунад ки беморхонаро ба сар мебардорад. пизишкон ҳайрон мешаванд, мегӯянд хайр агар маблағ надошта бошӣ, ту бояд аз касе қарз бигирӣ ва ин шарти коргоҳ аст, шарти ширкат аст ки ту бояд ҳадди ақал як рӯзи маблағи таҷҳизоти нафасдиҳиро пардохт намоӣ. мард мегӯяд ки ҳеҷ мушкиле надорад, ман он миқдоре ки дар ин ҷо хоб кардам метавонам ки пардохт кунам, ман ба ин маблағ дорам. лекин ман аз он дар шигифт ҳастам ки 93 сол ин ҷониб ман нафас мекашам ва боре касе аз ман маблағ напурсидааст ва ман чӣ қадар дар назди Аллоҳ қарздор ҳастам намедонам ва оё метавонам бо ин миқдор накӯиву меҳрубоние ки дар ҳаётам кардаам маблағи он 93 сола нафаси додаи ӯро пардохт кунам. ва мо инсонҳо дар бисёр ҳолат ношукрӣ мекунем. шояд ҳамин чашми бинои мо ин $1,000,000 мо бошад. шояд пои равони мо ин миллиарди мо бошад. тани сиҳату хотири ҷамъи мо шояд ки бойгарии шоҳи бузурге ки конҳову сандуқҳо тилло дорад, шояд дар қиёс монанди он бошад. ва инро нафароне медонанд ки бемор шуданд ва дар лаҳзаҳои беморӣ фаҳмиданд ки чӣ қадар мушкил аст бо беморӣ мубориза бурдану чӣ қадар мушкил аст бо беморӣ ғолиб омадан, бар беморӣ ғолиб омадан. ва он замоне ки бемор ҳастӣ мефаҳмӣ ва медонӣ ки чӣ қадар саломатӣ арзиши бузург дорад ва мо дар вақти солим будан онро намефаҳмем. дӯстони азиз, барои саломатии худ боэътибор бошед, дар хона бошед, безарурат аз хонаатон берун набароед. дар кишвари мо низ бемории коронавирус аллакай ба қайд гирифта шудааст ва ба қайд гирифтанд ки аллакай чанд нафар фафтиданд аз ин беморӣ. саломатии худро нигаҳ доред, ниқоб дошта бошед ҳатман ва ҳамеша ба ҳамдигар меҳрубон бошед. сарбаланду пирӯз ва барои хонадони шумо ободӣ таманно мекунам. бо мо бимонед.